Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омаден ба канали мо. Духтарако пеши Гулноза омадагем. Ози чанд борошо арзон кадагай акция рафтистай. Бозори Корвон тарафи Пажарка. Якм дарвоза ряди магазинои шишаги 18 магазин ҷои Гулноза. Касе ки намедона инаи киртоқ қимат будан ҳози акция шидай 150 сомон шидагай. Мана спорт стил фасонак. Касе дар корай марҳамат духтарако рақамошонам менависам, доставка доран. Ёки биён ай пеш бинен 150 сомон. Ана бадан духтарако ане двои корам арзон кадан. Нархи ино ҳози чанд шидагай? 170 сомон, 300 буд, 280 буд. Ҳози 170 сомон шидагай. Бор кам мондагай. Марҳамат духтаро биёен ё ай пеш ёки мисол доставка гӯен, доставка доран. Ана инчунин духтарако ина миёшонам хушрӯ вай ёрам арзон кадан. Икрташая бинен чӣ хушрӯ я бурхе дастонда гирен. Нархиш чандай? Ази кабучам астай 200 сомон шидагай духтаро оригинал шай. Фасони бадан мана иёша бобинен. Чӣ фасонакан 200 сомон киртай хушрӯ. Ана баъд бо двойка доран. Двойкорам арзон кадана 250 сомон. Мана ҳози хе хушрӯ нишонтон тиём. Мана аз ин чанд та расветка дора. Қадиш дар рӯзакай диден 250 сомон шидагай чанд расветка. Рақамош ҳаст дар рӯи экран духтарако нависен. Агар доставка дар кор боша нависен бо шумода суратошона мепартоен. Мана ранги сабз дора бо кабуд дора. Баъд анаи рангои хушрӯ доран. Инчунин анаино ҳастай двойко. Медонен ки Гулноза беҳад двойкаи хушрӯ дора. Ҳамаш бо борои оригинал. Иёша чанд када? 350. Ино 450 будан ҳози 350 сомон шидагай. Мана 350 300 сомон шидагай духтаро. Мана материалш да гап нест, беҳад материалш хушрӯвай. Иҷада сиёҳшам ҳаст диден? Кадоме ки ранги сиёҳ мега сиёҳшам доран. Бадана и двойко хушрӯвай. Бовар кунен духтаро. И чанд смай? Чанд? 250 сомон ай духтаро. Ҳамина детски шама кофтаистан барои кӯдако 350 кам нест бозорда. Леки иҷа бинен беҳад хушрӯ 250 сомон. Беҳад фасон арзон. Мана инаи рангшам ҳастай хушрӯван. Диден Гулноза беҳтарин двойкора фақат мебиёра. Анаи кирта двойкаяй. И чанд смай? Чанд? 200 сомон шидай духтаро. Марҳамат беҳад ай пеш фасонай бо мана. Диден сангчошона 200 сомон. Дутта ранг доштай. Инам доставка дора. Ана баъд бо ҳастай двойка. Двойкорам арзон кадан. Двойкошонам ҳам хушрӯай духтаро ай пеш. Мана бинед чанд та ранг дора. Материалаш аҷоибот хушрӯай. Нархшон 300 сомон шидаган. 400-450 будан ҳозир 300 сомон. Ана расветкои фасон дора. Ана инаш боша аз ҳисобе ки мисол баиш бисёрай украшенияш 350 сомон. И 450 кам набуд. Ҳозир бошад 350 сомон шидагай. Ана и рангам ҳаста. И 300 смашая? Ана иш 300 сомонашай духтаро. Бинен чӣ ранги фасонай. Удобнияй пӯшиданда. Хушрӯи бадай. Ана баъд бо ҳастай аз инаин двойкоҳо. Мана анаин двойко. И двойкорам арзон кадан. Чандай? 350 сомон. 450 будан ҳози 350 сомон шидан. Диден моделакоша чӣ хушрӯай. Юбка ҳамроҳи нами вайшон кофташон худишон. Ана баъд духтарако ҳастай аз анаи двойко. Иёям хушрӯан ҳам брукаш ҳам вайш хушрӯай. Мана кирташ рубашкаш аҷоиб. Нархиш чандай? 350 сомон. Иям ҳамун 450 сомон буд. ҳозир 350 сомон шидагай. духтаракои хушрӯ анаи халатоям арзон шидан. Ино 450 будан ҳозир 300 сомон шидан. Марҳамат бори хитояй и. Мана бори Бишкек не, бори вай нестай Тошкент, бори хитояй. Марҳамат сангоша бинен чӣ хушрӯ задагай. 300 сомон шид. Марҳамат нависен шуна. Ана баъдан бо ҳастай анаи модел. И чанд смай?
Иам 300 сомон шидак духтаро бори хитоя материалошон иёра королевский велюран мана каседа дар кора биён ай пеш бинен ана баъдан ина ин модело боша 200 сомон шид ино бамбукан иам қимат буд ҳозир боша аксияда 200 сомони шидан ишама мана инам ҳама хел духтаро иам 200 сомон шидагай метавонен омада бо ба ҳазур дида интихоб кунен духтарако арзон кардан инчунин духтаро инаи двойкоҳорам арзон кардан ино 450 будан ҳозир чанд сум шид 350 сомон шид марҳамат дар кор бошад аз и двойкоҳоям дора гулнуза оригиналошай 350 сомонда биёен бихарен духтаро пушаймон намешавен качествоошо нағз закакай мана ёш чанда ана инорам 350 кадан и пиҷак дораву брук дора иам хушрӯвай мана 450 буд ҳозир 350 сомон духтарако рақамошон ҳаст дар рӯи экран метавонен бо маълумоти бештара аз худшон бигирен ана баъдан бо двойка датай дига анаму рангош чанд мешидан анами двойкошонам хушрӯвай аҳамиятиен духтарако инора чанд каден 250 сомон кардан иам қимат буд ҳозир арзон шид марҳамат инчунин дар иҷа киртои фасон дора гулноза киртоошонам ҳамаша арзон кардагиай ина касе хоҳиш дора марҳамат нависен шона шумо да суратошона партоен и чанд смай 250 сомон инаи моделои киртоора пешниҳод кардестиян фасони бадай анаи модел чанд смай вай духтарои шабинен қахушру ишам 250 сомон кардан мана ҳамаш вишифкай бо сангчош 3D яй 250 сомон дер накунен ана баъд бо двойкои хушрӯи дигара ина инамудора 300 сомон кардан мана ина инора 300 сомон кардан мана бинен костюму ҳамхе кирта дора 300 сомон ай пешам қа хушрӯвай танадаам хушрӯвай духтаро ва ҳазур метавонед омада тамошо карда интихоб кунед ина рангош ана и рангошама ярки фасонай рангакои хушрӯ дора